марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал байни дастаҳои ғайрикасбӣ ба охир расид ва тими Орионбон ки шаҳри Душанбе ғолиби мутлақи чемпионат гардид. Дар қисми ниҳоии серия А байни дастаҳои ғайрикасбӣ 4 тим, 2 даста аз минтақаи Душанбе, Орионбон ва Иттифоқ ва 2 даста аз вилояти Суғ, Сепар-2 ва Вавилон ҷуфтҳои даври нимниҳоиро ташкил медоданд. Дар бозии аввали даври нимниҳоӣ Иттифоқ дастаи дуввуми Сепарро бо ҳисоби 4-2 мағлуб намуд. Орионбон бошад 5 голи беҷавоб ба дарвозаи Вавилон зад. Бо ҳамин тартиб дар бозии ниҳоии чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал миёни дастаҳои ғайрикасбӣ ду намояндаи шаҳри Душанбе, Орионбон ва Иттифоқ ба ҳам омаданд. Дидори дастаҳо дар маҷмӯаи варзиши кумитаи андоз доир гардида бо ҳисоби 4-2 ба суди Орионбон поён ёфт. аз ҳайати бонгдорони Бодуло Назиров муаллифи хетирӣ гардид. Як голи дигарро Раҳматулло Раҳматуллоев ба самар расонид. Голҳои тими Иттифоқро Бами Бели Такумбо ва Антони Лавал заданд. ҳамин тариқ футзалбозони Орионбон ғолиби мутлақи чемпионати футзали Тоҷикистон байни дастаҳои ғайрикасбии силсилаи А гардиданд. ҳамзамон дастаи Орионбон соҳиби роҳхат ба чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал дар соли 2021 гардид. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупорӣ доир шуд. дар маросим сардори департаменти футзали Федератсияи футболи Тоҷикистон Комрон Шодиев, сармураббии мунтахаби футзали мамлакат Александр Ҷабирадзе ва дигар чеҳраҳои шинохтаи футзали кишвар иштирок доштанд. мутаассифона футзалбозон, мураббӣ ва роҳбарияти дастаи Иттифоқ бо нишони эътироз аз кори доварони бозӣ дар маросими ҷоизасупорӣ иштирок накарданд ва аз нишонҳои нуқра даст кашиданд. пеш аз супоридани нишонҳои зарин ва ҷоми мусобиқа ба дастаи ғолиб аз ҷониби кумитаи тадорукот ба беҳтарин футзалбози мусобиқа Самад Шарипов, футзалбози Орионбон, бо ҷоизаи махсус мукофотонида шуд. ҳамчунин дар як фазои тантанавӣ ба дастаи ғолиб медалҳои тилло ва ҷом тақдим гардид.